гап зада рафтем. Имрӯз мехоҳам гап занам дар бораи бизнеси туризм. Тоҷикистони мо яке аз неъматҳои худованд додагӣ ҳаст. Яке аз ҷойҳои табиатии зебое ки дар дунё ҳастанд, дар Тоҷикистон ҳастанд. Бисёр ҷойҳои хуб дорем мо, бисёр ҷойҳои таърихӣ дорем мо, бисёр ҷойҳои табиати зебо дорем мо. Ҳафткӯл, Искандаркӯл, Чилчашма, манен дигар да. Ҳамино як сарчашмаи даромади асосии мардуми мо шудан метавонанд. Ман ки бисёр мегардам дар давлатҳои мисол Азия, манен Индонезия, Малайзия, Борнео, манен Бали, манен тараф ёки манен Малдиви, интакдар ёки Доминикана, Америка, манен тарафо бисёр чизҳои дида фаҳмидам. Тамоми ҳамин чизе ки худованд табиати мо ба додагӣ аст, ҳавая капитал ба сохтана ёд гирифтан дар кор. Ҳавая капитал ба табдил додана ёд гирифтан дар кор. диққат кунед. Ҳавая капитал ба табдил додана ёд гирифтан дар кор. яке аз даромади асосие ки барои халқи мо зарур ай, барои халқи мо чӣ хел даромадҳо барои халқи мо беҳад зарур асту, мардуми мо пулдор мекунанд. Ҳамон даромадҳое ки барқароршаванда ҳаст. То есть аз сари нав барқарор меша. Ҳар сол такрор ба такрор барқароршаванда ҳаст. Ин мисол шахтаи ангишт нест ки шумо канда фурӯшед тамом шавад, ёки шахтаи гӯем санги мармар ёки шахтаи тилло яки чӣ ки вай тамомшавӣ дошта бошад. Не. Мо ҳамон даромадҳои аз сохтани мо дар кор ки барқароршаванда аст. Ягон вақт тамомшавӣ надорад. Имсол вай мекунед, халқ ва ҳунараша ёки маҳсулоташа пул мекунад, бо аз сари нав такрор мешавад. Бо аз сари нав такрор мешавад. Сол ба сол ҳамин такрор шудан гирад. вақте ки ҳамин чи такрор шудан гирифт, мардум ҳамон ба ҳунарашам зиёд шудан мегирад. яке аз сарчашмаҳои асосии даромаде ки халқи мо ба оянда халқи мо ба ёрдам мекунад, ин туризм ҳаст. Не ки стратегие ки ҳамин барои туризма ба пеш бурдани Тоҷикистона бояд ки мо созем. ин кора ҳукумат карда истодааст, кумитаи туризм карда истодааст, ҳаракати бисёр дорад. Не ки бе халқ ин кора кардан намешавад. Бе ёрдами халқ ин кора кардан намешавад. бояд ки халқ давлат такя ба халқ мекунад. Халқ бошад, бояд ки такя ба давлат карда ин кора кардан гирад. ман ҳозир анализ карда буромадам. мо анализ карда бинем вақте ки ҳамин стратегия вилояти сохта нишон додем президентамон ба ҳамон вақт мо анализ карда дидем ки лично ҳамин чизҳо мо анализ карда дидем ки моба асосан мебиёд 1 миллион 140 ҳазор одам омадаги 2019 ба то вақте ки коронавирус сар шуд 1 миллион 140 ҳазор основном омадаги горни туризм ба. Горни туризм гуфта чизе мегӯн. вақте ки мебиён ҳамин тарафҳои Помир меран, тарафҳои Искандаркӯл меран, кӯба обшем. горни туризм ҳамине ки ҳамин категория одамое ки горни туризм ба ҳавасаш аст, ва ё иқадар пул расход намекунад. вақте ки во мебиёд сарфи назар вай моба мебиёд ёки дигар давлатҳоба мерад ё Швейтсария мерад, дигар давлатҳо мерад ва ё палатка дорад, он палаткаша зада гуҷое бошад лаби дайро аст просто во мехоҳад ки табиат ба зиндагӣ кунад, во мехоҳад ки пешком бисёр гардад, пиёда бисёр гардад, барои саломатиша вастанавид кардану вай горни туризм манен пиёда бисёр гаштан, кӯҳба будан, ҳамин табиат природа ба наздиктар будан, худи ҳамин характери одаме ки ҳамин горни туризм ба ҳавасаш аст, худаш ҳамин хел аст. ин мазмуни гапи ман чи? вақте ки мо ҳисоб карда буромадем, буҷете ки мисол ҳисоб карда ки даромаде ки ҳисоби туризм, даромаде ки статистика ба ман дидам, количество тақсим карда бинам, 20 чанд доллар мефурод як одам ба. диққат кардаистед, средний як туристе ки омадагӣ
20 доллар даромад овардаги халқи мо ба ё давлати мо ба. ин хеле кам, хеле кам. Значит ман шумо хулоса овардан омодар коре ки мо худомо бояд ки позитсионировать накунем ҳамчун горный туризм. Майлаш ин кора кунем ки мо ай зарар намекунем, не ки мо бояд ки сал дига хелтар кардан омодар кор ки даромад зиёдтар шавад. Мана мисол ман ҳамон вақт дидам ки 6 миллион Ӯзбекистон мо омадаги 2019 ба фикрам хел буд. Хай баъзе цифром ки мо за хотирам буромадагӣ бошад, қариб ки моҳи май буд, ба фикрам моҳи ё ки июн буд, ин чизо мон кардаги мо ба Қазоқистон 9 миллион, Қирғизистон ҳам таки 5 миллион, 6 миллион буд, ҳамин хеле буд, ҳамин хеле буд да обшем. Баъд аз ҳамин ман гирифта анализ карда буромада дидам чӣ ба вай давлато ба бисёр одамо рафта истоданд нисбати мо. Чӣ ба вай давлато ба халқ бисёр рафта истодааст нисбати мо. Баъд бо анализ карда дидам Қирғизистон ба бисёртар одамо рафтаги горный туризм, дуюм ин Иссикул. Иссикул ин баҳр, озера. То есть кул, Иссикул ин куля озера. Халқ мерад барои баҳр рафта дам гирифтан. То есть ҳам горный туризм ва ёба бисёр ҷоҳои табиатии зебо дорад Қирғизистон, ҳам озера ба қувват. Хай, значит Ӯзбекистон кадом вай ба рафтаги бисёртар история, таърих, ҷоҳои асосии таърихӣ, Самарқанд, Бухоро, ҷоҳои асосии таърихӣ. Баъд бо анализ карда буромадем аз кадом территория халқ бисёр омадагӣ. Аз Европа бисёр омадагӣ, аз тарафҳои Европа и дигар ҷо бисёр омадагӣ халқ, аз тарафи Хитой омадагӣ, аз Европа бисёртар, Европа мана ин дигар давлатҳо. ма ҳамин чизо гирифта дидана сар кардем, анализ кардана сар кардем ки фаҳмем ки мана нигоҳ кунед Россия бам бинед, Россия бам бисёр мебиён Москва, Санкт-Петербург, основном шаҳрое ки бисёртар туристо мебиёд. Москва, Санкт-Петербург кадом категория туризм мебиёд? ҳамон туристе ки таърих ба вайш аст, ҳавасаш асту мехоҳад ки бинад Санкт-Петербурга Исаакский собор, Казанский собор, мана ҳамин чизҳоро бинад, таърих. Шишта ҳисоби ҳамин чизҳо анализ карда дида бале барои чӣ мерава одамо, барои чӣ мисол Малдиве мера. Малдиве ба якчанда пансионат аст, тамом дигаи чӣ нест, фақат просто экзотика, песок, немножко остров маленький, просто тепло. Унҷо мера одамо барое ки ҳаво боду ҳавош гарм, барои дамгирӣ, барои восстановить шудан, барои ҳамин мерад. Ма ҳамаша анализ карда, ҳамина фикр карда хулоса ба омадам ки Тоҷикистони мо чӣ чизаша фурӯхта пул кардан метод? Бизнеси туризм ба. Бояд ки мо ҳамин чиза фаҳмем. Чӣ чизаша пул кардан метод Тоҷикистон барои бизнеси туризм? Чорта чӣ. ҳамин чорта чиза бояд ки мо ҳамавақт ҳамама халқа мо ҳамин точка ба нигоҳ карда ҳамин чорта чиза пеш бубурдан гирад. Тоҷикистон якдам ба туризм хеле пеш мерад. Мо бояд ки худомоя Тоҷикистона ҳамчун горный туризм позитсионировать накунем. Чӣ ба ки ин даромадаш кам. Вақте ки мо худомоя ҳамчун горный туризм позитсионировать мекунем, пешниҳод мекунем давлатҳои дунё ба халқи дунё ба ҳамон категория одамое мебиёд ки гуфтам ку шумо вай иққадар нағз намебинад, пули бисёр расход кардан, вай расходи бисёрам надорад, ҳамин вишмишокаш кифташ бимерад, лаби дарёам хоб рафта бо сари кӯҳ буромада фуромада ҳамин хел камакак расход карда мегардад. Вай категория одамо давлати мо ба даромади бисёрам намебиёрад. Биёянд ва ё ҳамчун дополнительный услуга биёянд мешавад, ҳамчун зам шуда биёянд, вай гапи дигар. Не ки категория асосии даромади туризм бояд ва ё ба ориентир кардан дар кор не. Чӣ кор кардан дар кор? Якум ман анализ карда буромадам, танҳо дар территория вилояти Суғд 72 одам аст ки аз 100 сол умри зиёд дорад. Ҳозир ба
ҳак мумкин ҳозир салқак дига шуда бошад, моҳи июн буд ё июл, тобистон ҳамин хел буд. 72 та одам ё 74 та буд ё 72 та одам аз 100 сол зиёд умр дорад. ин якум нигоҳ кунед. ин чӣ гуфтаги гап? мо бояд Тоҷикистонро позитсионировать кунем, ҳамин чиза истифода бурда ки долголетие. А долголетие сабабаш чӣ? Умри дароза сабабаш чӣ? ин натуральни продуксия, молҳои табиӣ. мо бояд Тоҷикистонро мана ин хел позитсионировать кунем ки биёед Тоҷикистон, шумо дам гиред, молҳои табиии Тоҷикистон бисёрай, ҳам арзонай. нигоҳ кунед, мана мисол як столба ки вақте ки ҳамин хутомо ба меваю мана ин чизо мемонад ку, меваю, тармеваю, тарбузу, харбузу, мана ин чизу зелену, мана ин чизо мемонад ку, ҳамин хел стола дар Европа ё дар Япония кунед $200-300 мерад. ҳамин хел столе ки вақте ки мешинем абед мекунем баъзан мебинед ку ҳамин стола. ин чӣ ин мо натуральни продуксия. ҳамин хел стола дар Америка ташкил кунем натуральними продуксиями $100-200-300 мерад. мо бояд позитсионира кунем Тоҷикистона ки долголетие, ҳамин фактоа нишон додан гирем тамоми дунё ба. Ки якум факте ки мо бояд позитсионировать карда нишон диҳем, ин долголетие. Мардуми дунё гуфтан дар кор ки биёед Тоҷикистон. Тоҷикистон ин ҷое ҳаст ки барои саломатита восстановить кардан. Тоҷикистон ҷое ҳаст ки барои реабилитатсия. Тоҷикистон ҷое ҳаст ки барои барқарор шудан, амалаживат шудан, организмат амалаживат шуданаш. Хоҳӣ кӯҳба бурӣ, мана кӯҳба. Хоҳӣ оби тоза, мана оби тоза. Хоҳӣ боду ҳавои тоза, мана боду ҳавои тоза. Чиба ки ҳамин сета чиза Худованд додагӣ. Ҳам боду ҳаво додагӣ, климати мӯътадила додагӣ Худованд, ҳам оби тоза додагӣ, оби беҳад ба маззи оби тоза додагӣ. Сол Дубай баравед, ин об нест. Доминикана баравед, ин об нест. Гавай баравед, ин хел об нест. Не ки мардум мерад, Бали баравед, ин хел об нест. Не ки мардум мерад, аз сабаби ки маркетинг кор кардагӣ. Сеюм чизе ки мо ҳозир шумо гуфтем, мисол тамоми ҳамин чиз, меваю чизе ки ҳаст натуральни продуксия. ҳамин хел кардана мо дар кор аст ки якум чизе ки Тоҷикистон бояд майни сари дигар мардум ба ҷо шавад, ҳамчун барои пешравии туризм, одам бояд хаёл кунад, ман Тоҷикистон меравам барои худама восстановить кардан. Худаш как раз баъд аз ин коронавирус бисёр мардуми дунё уже фикр карда истост ки чӣ хел худаша иммунитеташа бардорад, чӣ хел худаша оилаша саломатиша бардорад. Барои агар ки ҳозир мо ҳар як тоҷик ҷойҳои беҳтарини Тоҷикистона ҳар рӯз сурат канда интернет ба партофтан гирад, кам ролик карда партофтан гирад, ҳамин долголетие одамои история ҳамина канда партофтан гирад, ин хеле фоида мекунад. Значи якум мо бояд позитсионировать кунем Тоҷикистона ки натуральни продукт дорем, натуральни боду ҳаво ҳаст, оби хуб аст, оби ба маза аст, чизе хуб аст, биёед Тоҷикистон ба барои саломатитона восстановить кардан. То есть якум позитсионирование мо ҳамин саломатитона восстановить кардан хоҳед, биёед Тоҷикистон. мо бояд якум мана ин кора кунем. Бале, не ки пансионатои мо тайёр нест, домоддихои мо тайёр нест. Ин дуюм гапе ки ман мегӯям, ман ба мебиомӯзем. Мо бояд ки Тоҷикистон ҳамин хел позитсионировать кардана ёд гирем. Дуюм чизе ки мо позитсионировать кардана мо дар кор. Ҳамчун горни туризм нею, мана ин хел позитсионировать кардан дар кор. Дуюм чӣ хел позитсионировать кардан дар кор? Тоҷикистон ҷой барои смени отдих. Барои чӣ? Барои чӣ мо бояд ки мардума гӯем, мардум ба позитсионировать карда фаҳмондан тавонем ки Тоҷикистон ҷое ҳаст ки барои як худат омада кӯҳба гаштан не, барои смени отдих, барои дамгирии оилавӣ. Чиба ки арзишҳои оилавӣ мо ба баланд. Арзишҳои оилавӣ мо ба баланд, баҳробир тозагӣ мо ба баландай, баҳробир чӣ хеле ки мо нагӯем ҳурмати эҳтиром мо ба баландай, мардуми мо меҳмоннавозай, мардуми мо ҳамин хел аст ки худатон авер хотиротон мумкин бошад, ҳамин кӯдак будем, падару модари мо чӣ хел мекард, конфета ёки ягон чизе ба маза ё гӯшт ё чиза эҳтиёт карда рӯс мекард ки меҳмон биёд, меҳмон ба тияд, ки меҳмон биёд, меҳмон ба медод. Худаш мумкин ки ҳамун чиза намехӯрд, фарзандош қатӣ, не ки меҳмона ҳамин хел гусел мекард ки подшоҳ барин. Барои ҳамун халқи мо ки меҳмоннавоз аст, ин чиза
خودش طبیعتش با که هست این چیز خلق ما یاد دادن آسان. برای همون دوم چیزی که ما باید پوزیشن کنیم تاجیکستان این همچون место для смены отдых. Тоҷикистон ҳамин хел ҷое ҳаст ки барои дамгирии оилавӣ, оилат қатӣ биёд. Вақте ки одамо оила қатӣ мебиёд, ҳар як оилаш камаш ба як сутка ба $200-300 расход мекунад. با 3 کس 5 کس 6 کس وقتی که اویلا خطی که اومد اویلا با کامفورت ساختنش در کار تقدر اون وقت با گستینسی بهترین میگیرد یا رواتم پنسناتی بهترین بمیرد گرات هم تاکسی درست میگیرد любой خدمت رسانی یا اسلوب چیزی که استفاده برد چیز صحت میگیرد اویلاش با فرزنداش با این یک دیگرش این که وقتی که اویلا خطی اومدید خودش ممکن حواس ندارد یگون چیز سوونیر یگون چیز خلقی ما گرفتن مثال لباس خلقی یا که سوونیر تحفه خلقی ممکن پسرش حواس دارد ممکن زنش حواس دارد ممکن دخترچه‌اش حواس دارد سредний чек هر یک توریسم ریسک میبرد از $500 بالا میشه اگر که از گورنی توریسم $20 расход کرده بود یک تا توریسم اومده توریست اومدگیش تاجیکستان با این میزرنه در اومد وقتی که ما تاجیکستان همچون место برای سمینی отдых گفته позиционировать کرده نشون میدیم همین در اصل میکنیم سредний чек $500 میگذرد ممکن $1000 هم گذرد